تو چی منو میزنی؟ تو که اگه جون تو چی؟ صغیرم بگو دوخ واگون تو با این کمت را بگو اکم خیزمت بیرم. Give it to me, baby. Nice and slow. Climb on top, ride like you in a rodeo. You ain't never heard it sound like this before. Cause I ain't. برای پدر میدونم. کوبو. مرد اگر آتش نمیشید، زن اگر آتش نمیشید، بین هردش کشاکش نمیشید، من همین گودکا ایکی چون میشید. شما یک مسلمانم چی؟ غریبی روی دادوری بیتون در اومده بیتون روش کیسه 70-80 سانتیمتر بیتون رومای بیتون روش کیسه اینه غریبی نه بولی غریبی بیتون هاول کیسه سال کو بیتون هاول کده رفته I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, getting no licks in the van. Legacies. салом алейкум бинандагони канали ҳазл шоу. бародарон, ҳар яки мо шумо медонем ки ҳозир дар Русия вазъият на он қадар хуб аст, нотинҷӣ аст. барои ҳамин ман ба шумо як хушхабар дорам. агар ҳар яки шумо мехоҳад ки ҳуҷҷатҳои худро тахт кунад ва аз граница гузарад, ба ҳамин рақамҳои зери видео буда занг занед, арзонакак шуморо ба Қазоқистон бурда меоранд. корҳои шуморо ҳамаашро хуб мекунанд. занг занед, шитобед. Бача Джон, касал шуди? Кам тарак слабость чувствует, когда сам ки бекуват шидагиам. Кани градусник-то бте? 36.7? Макс, бачам, ты скоро фарётка катаска дай. малёзи. Бачам, зихна шауй соз мешай. Занг задам, уча баъд 10 минут ҳаминҷа мешава. 10 минут пас? Хачи судай, брат, эс пылесоса бги худовара пылесос ку? Ози. Оча? Бача? Ма касал шидам. شما اوراختون غم دادستین کسال شدی ما اورا و سرگردان شدم وزی دخترو میان تو به اخو باشه تا خوبی به خاطر زخمه خوزی میموما میان چه؟ میگم دیگه Voy, devona. Voy, devona. Boyuz javali, seni mi nigah kun? Rostça bugün hadi. Rostça bugün. Poça dar kırsa ki jo. Poçan dar kırsa. Ayzonu poyon. Ayzonu poyon. Lıkçı kun dar bakına. Lıkçı kunun mesuda. Mesuda anakı cürümü ya laqit. Zınış pans olmur digirim yoğum. Lavi darım ebarata. Vah. Goş ko axi taxira goş da axira goş ko. Va peşmekine tıxıl axi mekini xda. Vah. феде ки зиёдаи 60 болое ба мисли як кӯдак издиватсаш доран мехоҳам бораш гап занам бобиҷон рецептҳои кабинет 14 гӯш кӯ барои сарои зонуд ин ҳами одаме ки сиёнкат кард биги бира хонашон кампири модарша биги бира ялави ҷар ҳамин на телаш мекунӣ ки хиша қафо мекунад зонуд меша 100%. нашод лухчаи кунуд переживат дорӣ переживат на ки акаем ки ин ҳами отата сиёнка кади ҳам хеле гапҳои бемаъне гуфтӣ биги ами мусафеда хона пеши янгам бариш моҷ биди янгам ёшай дастҳои ёшай ки куни пира мефора охи па агар я бача медошт баланг ба номус медошт ти шавдабари зана набуди бачаи мусафед буд
худованд отата ба мисли ҳамин девона мекард ба ме дидимат зач тира отат мирдаги айра видео кардӣ на ки аввалаш парвардигор намирда боша отат мемира худуд дар сини соли анамбира иншаалло ҳамин рӯзора мебинӣ паати беномус ҳайба намедонам сфеда дар раҳуру гапҳои безеб мегем видео мекунем аллоҳ хортон оё ту чашмота мепӯшӣ намепӯшӣ баъзе бародаро кати рафтомад кардем нафаҳмидем шулер будям аломати сакта кати шиф минус ишамро из куҷо шуда номардода ҷон медони чӣ имрӯз духтур рафтам духтур ба ман як тавсия дод мега ки агар хоҳӣ табобат биёвӣ бояд ки истироҳат кунӣ масалан ба дубай ё турсия тиҷош мерӣ пеш дига духтур оҳ омад салому алайкум мумкин аст шуморо як чизак пурсим духтарак ва алайкум майли пурсен ҳамин мақсади шумо дар ҳамин зиндагӣ чие мақсади ман дар ҳамин зиндагӣ ки ба орзум бирасам баъди ба орзуд расидан чӣ кор мекунӣ баъди ба орзу расидан тӯй мекунам кӯдакдор мешам чӣ хеле зуд манам мехоҳам ба ҳамин орзу бирасам метавонем ҳардумон ба як орзу бирасем майли اینا تو رو اذیت میکنن نیومده خستت میکنن همه جور من پشت تو ولی یه نماد با ارزود میرسانم که تمام میگیری اینجا یکانجا بستر نشدم майли хагане ай майра номер дадудум ку оли бе духта духта и кия и ҳама орзу аёхи гуфтум ку ба орзум бирасам тӯй катиш мекунам фарзанддор мешам агар занак мардака таҷовуз кунад занака чӣ хел ахта мекарда бошад как раз так ахташ чияй шумо чӣ хел кунишонтиям сейчас шумо чанд сола аз автоман ки майда нестед майда нестед дидед ахта тамом дидед саломат бошед Спасибо за просмотр и дальше батуджики мегем подписаться к Занжиру Кабуджи канал Чилика Бардора. 360 волта райдер ванилен подарка да дуруни торта басои бузбала баробари гушта дани раб наҷм бакала адреналин дамази сарам баробари задани буд